салом алейкум дӯстои азиз, бародарои гиромӣ. Ман дар теппаҳои гӯё варзоб қарор дорам. Аммо мо мебинем ки ман дар куҷо ҳастам. Хоп. Голливуд. Ин дар ҳамин як ҷои чӣ аст? дар ҳам баландӣ дидед, Голливуд аст. Я атрофш. мардум омада ҳамаш тамошо дорад. зудтар мерем, кани мебинем Голливуд ё не. диде воимаш ҳамин дар як баландӣ. ҳоло бошад ман дар назди Голливуд қарор дорам. хуб, ҳама дида истодааст Голливуд дар Лос-Анҷелес. соли 1923 барои реклама насб карда шудааст. аммо имрӯз бошад як рамзи ситораҳои амрико шудааст, чун як шинохти зиёд дорад. мардум бисёр вақте ки ин ҳарфҳои Голливуда мебинанд, симои Арнолд Шварценеггеру, Рокки Балбою, ин филмҳое ки бисёр шинохта ҳастанд, онҳо ба ёдшон мебиёяд. хуб, дӯстои азиз, ина дидед, ҳамчун як ҷое ҳаст ки дар як теппа ҳаст. албатта табиатиш ба табиати Тоҷикистон монандӣ дорад. ягон ҷое чӣ надорад, аммо хеле шӯҳрати зиёд дорад, чун рекламаш зиёд аст ва барҷастатарин филмҳо дар худи Голливуд ба навор гирифта мешавад ва симои шинохтаи ситораҳои амрикоӣ дар ин рамз дида мешавад. аз Ирон ҳастем? мо аз Тоҷикистон ҳастем. ҳамзабоним. бале, як реша, як таърих, як фарҳанг. хуб, агар салом ба Тоҷикистон бифиристодед хуб мешуд. سلام بر تاجیکستان. سلام بر همسایه عزیزمون. ҳамзабона дидем, ҳам миллата дидем.